Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони арҷманд огоҳанд, ки дар гуфтори пешин мо ба донҷо расидем, ки фиристодагони Арҷасп бо посухи Гуштасп ба Эрон баргаштанд. Гуштасп дар нома бо танз мегуфт, ки ӯ бо ҳама сипаҳбадонаш дари ганҷҳоро бар ӯ мекушояд ва агар Худой хоҳад, рӯзи разм сарашро зири пой меорад. Он гоҳ Арҷасп сипаҳбадонашро ҷамъ овард, сипоҳ дод ва ба Эрон замин лашкар даровард. Чун Гуштасп шоҳ аз воқеа огоҳӣ ёфт, ба марздоронаш нома навишт. Чанде нагузашта ба даргоҳи ӯ ҳазорон ҳазор сипоҳ ҷамъ омаданд ва сӯи разми Арҷасп лашкар кашиданд. Чун аз Балхи номӣ ба Ҷайҳун расиданд, Гуштасп ситорашиноси гаронмояро сӯи Ҷомасп фиристод, ки аз разм даст бардорад, вагарна ҳоли турониён табоҳ хоҳад шуд. Ҷомасп чун ин таҳдидро шунид, гурзи заррин аз дасташ биафтоду беҳуш гашт, вале чун боз ба ҳуш омад, аз тахт фуруд омад, азми разму набард кард. Он гоҳ Гуштаспу Арҷасп аз ду сӯй лашкар оростанд. Гуштасп сипаҳбадонаш Зариф, Исфандиёр, Шидасп ва Настурро басиҷ кард ва онҳо лашкар ороста ба кӯҳ баршуданд. Арҷасп аз Халлуқиён 100 000 набардасаворонро назди Бедирахш фиристод. Дастаи дигарро ба ихтиёри Гургсор дод. Миёнгоҳи лашкарро ба Номхост супурд. Писари худ Кӯҳармро солори лашкаророй таъйин кард. Ва инак оғози разми эрониён ва турониёнро бароятон мехонем. Гӯяндагон Камина, Сорбон, Низом Қосим ва Беранги Кӯҳдоманӣ. Оғози разми эрониён ва турониён ва кушта шудани Ардашир ва Ширу ва Шидасп. Чу андар гузашт он шабу гашт рӯз, битобид хуршиди гети фурӯз. Ба зин барнишастанд ҳарду сипоҳ, ҳаме дид аз он кӯҳ Гуштосп шоҳ. Чу аз кӯҳ дид он шаҳи бофарин, ки андар нишастанд гурдон ба зин, сиёҳранг Беҳзод ро пеш хост, ки гуфти кӯҳи беситун аст рост. Бар ӯ барфиканданд бар густувон, бар ӯ барнишаст он гави паҳлавон. Чу сафҳои гурдон биёростанд, ялон ҳамнавардон ҳаме хостанд. Бикарданд як тирборон нахуст, ба сони тагарги баҳорон дуруст. Бишуд офтоб аз ҷаҳон нопадид, чӣ донад касе кон шигифтӣ надид. Бипӯшида шуд чашмаи офтоб, зи пайконҳои дурафшон чу об. Ту гуфтӣ ҳаво абр дорад ҳамӣ, ваз он абр алмос борад ҳамӣ. Ваз он гурздорону найзаварон, ки метохтандӣ бар ину бар он, ҳаво зин ҷаҳон буд шабгун шуда, замин сар ба сар пок пурхун шуда. Биомад нахуст он савори ҳужир, пури шаҳриёри ҷаҳон Ардашир. Ба овардгаҳ рафт чун пили маст, ту гуфтӣ магар тӯси испаҳбад аст. Бадин сон ҳаме гашт пеши сипоҳ, набуд огаҳ аз бахши хуршиду моҳ. Биомад яки навакаш бар миён, гузоранда шуд бар силеҳи каён. Зибур андар афтод Хусрав нагун, тани покаш олуда шуд пур зи хун. Дареғ он наку рӯи тобон чу моҳ, ки бозаш надид он хирадманд шоҳ. Биомад пас озода шеру чу гард, дилаш гашт пурхуну рухсора зард. Ба пеш андар омад ба даст андара, ба заҳр об дода яки ханҷара. Ғирире баровард бар сони шер, басе душман овард чун гӯр зер. Абар кини он шоҳзода савор, бикушт аз саворони душман ҳазор. Ба ҳангоми бозгаштан зи ҷанг, ки рӯи замин карда буд ранг ранг, биомад яки тираш андар қафо, биафтод он шоҳзода зи по. Дареғ он набарда гаронмоя гурд, ки нодида боз он падарро бимурд. Биомад пасаш боз шедаспи шоҳ, ки монандаи шоҳ буд ҳамчу моҳ. Яки бораи барнишаста чу Нил, ба таг ҳамчу оҳу, ба тан ҳамчу пил. Ба овардгаҳ рафту найза бигошт, чу лахти бигардиду борад бидошт. Бигуфто кадом аст кӯҳрам сутур, куҷо пайкараш пайкари бабру гург. Биомад яки диву гуфто манам, ки бо гурусна шер дандон занам. Ба найза бигаштанд ҳарду чу бод, бизад туркро найзаи шоҳзод. Аз асп андар оварду бибрид сарш, ба хок андар афканд заррин камарш. Ҳаме гашт дар пеши гурдони чин, ба сони яки кӯҳ бар пушти зин. Ҳамоно чуно низ дидан надид, зи хубӣ куҷо буд чашмаш расид. Яки турк тири бар ӯ баркушод, шуд он Хусрави шоҳзода ба бод. Дареғ он шаҳи парварида ба ноз, шуда рӯи ӯ боб нодида боз. Кушта шудани Гиромӣ, пури Ҷомосп ва Невзор. Биомад пас аз сарварони сипоҳ, пури таҳм Ҷомосп дастури шоҳ. Набарда савори Гиромиш ном, ба монандаи пури дастони сом. Яке чармае барнишаста саманд, наку гомзан бораи бегазанд. Ба пеши сафи чиниён истод, худованди додорро кард ёд. Кадом аст, гуфт, аз шумо шердил, ки ояд сӯи найзаи ҷонгусил? Куҷо бошад он ҷодуи хешком, куҷо ном хост аз ҳазоронш ном? Бирафт он замон пеши ӯ ном хост, бар он асп гуфтӣ ки кӯҳ аст рост. Бигаштанд ҳар ду савори ҳужир, ба гурзу ба найза, ба шамшеру тир. Гиромӣ гаве буд бо зури шер, натобид бо ӯ савори далер. Гирифт аз Гиромӣ набарда гуреғ, ки зури каён диду бурранда теғ. Гиромӣ хиромид бо хашми тез, дил аз кинаи хастагон пурситез. Миёни сафи душман андар фитод, пас аз домани кӯҳ бархост бод. Сипоҳ аз ду сӯ дар ҳам овехтанд, яке гарди тира барангехтанд. Бадон шӯриш андар миёни сипоҳ, аз он захми шамшеру гарди сиёҳ. Биафтод аз дасти эрониён, дирафши фурӯзандаи ковиён. Гиромӣ бидид он дирафши чунил, ки афганда буданд аз пушти пил. Фуруд омаду баргирифташ зи хок, биафшонд аз ӯ хоку бистурд пок. Чу ӯро бидиданд гурдони чин, ки он найзаи номдори гузин. Аз он хок бардошт бистурд бурд, ба гирдаш гирифтанд мардони гурд. Ба гирдаш зи ҳар сӯ ҳаме тохтанд, ба шамшер дасташ биандохтанд. Дирафши Фаридун ба дандон гирифт, ҳаме зад ба як даст гурзаи шигифт. Саранҷоми кораш бикуштанд зор, бадон гарм хокаш фиканданд хор. Дареғ он набарда савори далер, ки бозаш надид он хирадманд пир. Биомад ҳамон гоҳ настури шер, набарда каёнзода пури зарир. Бикушташ басе душманон бешумор, ки омӯхта буд аз падар корзор. Саранҷом баргашт пирӯзу шод, ба пеши падар боз шуд истод. Биомад паси ӯ гузида савор, пури шаҳриёри ҷаҳон Невзор. Ба зер андарун тезрав шӯлаке, ки нояд чунон аз ҳазорон яке. Биомад бадон тира овардгоҳ, ба овоз гуфт ай гузида сипоҳ кадом аст мард аз шумо номдор ҷаҳон дидаву гурду найза гузор ба пеш оядам зуд найза ба даст ки дар пешатон марди мард омадааст. Саворони Чин пеши ӯ тохтанд, барафганданашро ҳаме сохтанд. Савори ҷаҳон невзори далер, чу пили дижогоҳу дарранда шер, ҳаме гашт бар гирди гурдони Чин. Ту гуфтӣ ҳаме дар навардад замин. Бикушт аз гавони ҷаҳон 60 мард, ҳама парварида ба гарди набард. Пас анҷомаш омад яке тири чарх, чунин омада будаш аз чарх барх. Биафтод аз он шӯлаки хубранг, бимурду бирафт инт фарҷоми ҷанг. Даред он савори гаронмоя шер, ки афканда шуд ройгон хир хир. Ки ҳамчун падар буд ҳамтои ӯй, дареғон наку рӯю болои ӯй. Чу кушта шуд он хуб чеҳра савор, зи гурдон ба гирдаш ҳазорон ҳазор. Ба ҳар гӯшае дар ҳам овехтанд, зи рӯи замин гард ангехтанд. Баромад бар ин разм кардан ду ҳафт, казешон савори замоне нахафт. Заминҳо пур аз куштаву хаста буд, раҳи бодро гард барбаста буд. Дару даштҳо шуд ҳама лолагун, ба дашту биёбон ҳаме рафт хун. Кушта шудани Зарир бародари Гуштосп аз дасти Бедирафш. Ду ҳафта баромад бар ин корзор, ки ҳазмон ҳаме тезтар гашт кор. Ба пеш андар омад Зарири далер, саманди бузург андар оварда зер. Ба лашкаргаҳи душман андар фитод, чу андар гиё оташи тезу бод. Ҳаме кушт аз эшон мехобанид, бари ӯ наистод ҳар каш бидид. Чу Арҷосп донист кон пури шоҳ, басе номдорон ки кардаш табоҳ. Бадон лашкари хеш овоз дод, ки бар дод хоҳед халлух ба бод. Ду ҳафта баромад бар ин бардиранг, набинам ҳаме рӯи фарҷоми ҷанг. Бикарданд гурдони Гуштосп шоҳ, басе номдорони лашкар табоҳ. Кунун андар омад миёнтон Зарир, чу гурги дижогоҳу дарранда шер. Бикушташ ҳама пок мардони ман, сарафроз туркону гурдони ман. Яке чора бояд сиголидано, вагарна раҳи турк молидано. Ки ин гар бидорад замоне чунин, на оёс монад, на халлух, на чин. Кадом аст мард аз шумо номхоҳ, ки ояд падид аз миёни сипоҳ? Яке мардворе хиромад ба пеш, ханида кунад дар ҷаҳон номи хеш. Маруро диҳам духтари хешро, сипорам баду лашкари хешро. Сипоҳаш надоданд посухш боз, битарсида буд лашкараш зон гуроз. Пас он гаҳ даромад чу гурги жиён, зарири сипаҳбад ҷаҳон паҳлавон. Чу шер андар афтоду чун пили маст, ҳаме кушташону ҳаме кард паст. Чу Арҷосп дид он замон хира шуд, ки рӯзи сапедаш ҳаме тира шуд. Дигар бора гуфт: ай бузургони Чин, тагинону шоҳону гурдону чин, набинед хешону пайвастагон, набинед нолидани хастагон. Ба зери пайи он ки ҳаст оташӣ, ки сомиш гурз асту тир орашӣ. Ки таффаш бисӯзад ҳаме лашкарам, кунун барфурӯзад ҳаме кишварам. Кадом аст мард аз шумо чирадаст, ки берун шавад пеши он пили маст? Ҳар он кӯ бадон гуркуш ёзадо, маруро аз он бора биндозадо. Яке ганҷи пурзар биспорамаш, кулоҳ аз бари чарх бугзорамаш. Ҳамедун надод ҳеҷ кас посухаш, бибуд хираву зардгун шуд рухаш. Се бор ин суханҳо бар эшон биронд, чу посух наёмадш хомӯш бимонд. Биёмад пасон бедиравши сутурк, палиде саге ҷодуе пиргург. Ба Арҷосп гуфт: ай бузург офтоб, ба беху бабун ҳамчу Афросиёб. Ба пеши ту овардам ин ҷони хеш, сипар кардам ин ҷони ширин ба пеш. Шавам пеши он пили ошуфта маст, гаридун ки ёбам бар он пил даст. Ба хок афганам пеши ин шаҳриёр, ба ман бидҳад он лашкари бешумор. Аз ӯ шод шуд шоҳу кард офарин, бидодаш баду бораи хешу зин. Ҳамон тез жӯпини заҳробдор, ки бар оҳанин кӯҳ карди гузор. Шуд он ҷодуи зишту нопоктан, ба назди зарир он сари анҷуман. Чу аз дур дидаш бар он саҳму хашм, пур аз хок ришу пур аз гард чашм. Ба даст андарун гурз чун соми ял, ба пеш андарун кушта чун кӯҳ тал. Наёраст рафтанш дар пеши рӯй, зи пинҳон ҳаме тохт бар гирди ӯй. Зи пинҳон бадон шоҳзода савор, биандохт жӯпини заҳробдор. Гузора шуд аз хусравӣ ҷавшанаш, ба хунтар шуд он шаҳриёри танаш. Биафтод аз асп андарун шаҳриёр, Дареғ он ҷавон шоҳзода савор. Фуруд омад он бедиравши палид, салеҳаш ҳама пок берун кашид. Сӯи шоҳ бардошт аспу камарш, дирафшу наку афсари пургуҳарш. Сипоҳаш ҳама бонг бардоштанд, дирафш аз бари пил бугзоштанд. Чу гуштосп аз кӯҳсар бингарид, ба гирд андарун моҳи гурдон надид. Гумоне барам гуфт кон гурд моҳ, ки равшан буди зу ҳамеша сипоҳ. Набарда бародарм Фаррух Зарир, ки шери жаён овариди ба зер. Фигандаст аз асп кас тохтанд, бимонданд гурдон вазандохтанд. Наёмад ҳаме бонги шаҳзодагон, магар кушта шуд шоҳи озодагон. Ҳаюне битозид то размгоҳ, ба наздикии он дирафши сиёҳ. Бубинед кон шоҳи ман чун шудааст, ки аз доғи ӯ дил пур аз хун шудааст. Бадин андарун буд шоҳи ҷаҳон, ки омад яке хун зи дида чакон. Ба шоҳи ҷаҳон гуфт моҳи туро, нигаҳдори тоҷу сипоҳи туро. Ҷаҳон паҳлавон он зарири савор, саворони туркаш бикуштанд зор. Сари ҷодувони ҷаҳон бедирафш, маруро биафканду бурд он дирафш. Чу огоҳии куштани ӯ расид, ба шоҳи ҷаҳон марги омад падид. Ҳама ҷома то пой бидрид пок, бадон тоҷи хуррам бипошид хок. Чунин гуфт донанда ҷомосбро, чӣ гӯям кунун шоҳ Луҳросбро. Чӣ гуна фиристам фириста ба дар, чӣ гӯям бадон пир гашта падар. Чӣ гӯям чӣ кардам нигори туро, ки бурд он набарда савори туро. Дареғ он гави шоҳзода дареғ, чу тобанда моҳ андарун шуд ба меғ. Биёред гулгуни Луҳроспӣ, ниҳед аз бараш зини гуштоспӣ. Биёрост мар ҷустани киншро, биварзидани дину оиншро. Ҷаҳондида дастур гуфташ бипой, ба кина шудан мар туро нест рой. Ба фармони дастури донои роз, фуруд омад аз аспу биншаст боз. Ба лашкар бигуфто кадом аст шер, ки боз оварад кини Фаррух Зарир. Ки пеш афканад бора бар кини ӯй, ки боз оварад бораву зини ӯй. Пазируфтам ин аз Худои ҷаҳон, пазируфтани ростону меҳон. Ки ҳар кас миёна ниҳад пеш пой, маруро диҳам духтарам ро ҳумой. Зи лашкар наёвард кас пой пеш, наҷунбид зешон кас аз ҷои хеш. آگاهی یافتن اسفندیار از کشته شدن زریر. پس آگاهی آمد به اسفندیار که کشته شد آن شاهزاده سوار. پدر از غم او بکاهد همی، کنون کین او خواست خواهد همی. گو نامور دست بر دست زد، چه پنهان کند گفت هنگام بد. چو او را بر رزم اندرون دیدمی، همیشه از این روز ترسیدمی. دریغا سوارا گوا مهترا، که بختش جدا کرد تاج از سرا. که کشت آن چنین پیل نستوه را، که کند از زمین آهنین کوه را. درفش و پس لشکر و جای خویش، برادرش را داد و خود رفت پیش. به قلب اندر آمد میان را ببست، گرفت آن درفش همایون به دست. برادر بدش 5 زیبای گاه، همه نامداران و همتای شاه. همه ایستادند در پیش اوی، که لشکر شکستن بودی کیش اوی. با آزادگان گفت پشت سپاه، کای نامداران و شیران شاه. نگر تا چه گویم نکو بشنوید، به دین خدای جهان بگروید. بدانید شاهان که روزی است این، که بددین پدید آید از پاک دین. نگر تا نترسید از مرگ و چیز، که کس بی زمانه نمرده است نیز. دل از جنگ غمگین مدارید هیچ، که ناگه زمانه بسازد بسیچ. وگر گشت خواهد همی روزگار، چه نیکوتر از مرگ در کارزار. شما از پس کشتگان منگرید، مجویید فریاد و سر مشمرید. نگر تا نبینید بگریختن، نگر تا نترسید از آویختن. سر نیزه ها را بر رزم افگنید، زمانی بکوشید و مردی کنید. اگر کار بندید فرمان من، بماند بدین کالبد جان من. شود نامتان در جهان در بزرگ، بمیرد همه لشکر پیر گرگ. بدین اندرون بود اسفندیار، که بانگ پدرش آمد از کوهسار. که ای نامداران و گردان من، همه مرمرا چون تن و جان من. مترسید از نیزه و تیر و تیغ، که از بخش ما نیست روی گریغ. به دین خدای و گو اسفندیار، به جان زریران گرامی سوار. که اکنون فرود آمدن در بهشت، به من شاه لهراسپ نامه نوشت. پذیرفتم من از آن شاه پیر، که گر بخت نیکم بود دستگیر. که چون باز گردم از این رزمگاه، به اسفندیارم دهم تاج و گاه. چنان چون پدر داد شاهی مرا، دهم همچنان تاج شاهی ورا. سپه را همه با پشوتن دهم، ورا تاج شاهی به سر برنهم. رفتن اسفندیار به جنگ ارجاسپ. چو اسفندیار آن گو پیلتن، خداوند اورنگ و با سهم تن، از آن کوه بشنید بانگ پدر، به زاری به پیش اندر افگند سر. خرامید نیزه به چنگ اندرون، ز شرم پدر سر فگنده نگون. یکی دیزه برنشسته بلند، بسان یکی دیو جسته ز بند. بدان لشکر دشمن اندر فتاد، چنان کاندر افتد به گلبرگ باد. همی کشت از ایشان و سر می برید، ز بیمش همی مرد هر کش بدید. چون از تور پور زریر سوار، ز خیمه خرامید زی اسپ دار. یکی اسپ آسوده تیز رو، جهنده یکی کوه و آگنده خو. بخواستش از آن اسپدار پدر، نهاد از بر او یکی زین زر. بیاراست و بر گستوان برفگند، به فتراک بربست پیچان کمند. بپوشید جوشن بر او برنشست، به میدان خرامید نیزه به دست. از آن سو خرامید تا رزمگاه، سوی باب کشته همی جست راه. کجا اوفتاده است گفتی زریر، پدرمان نبرد سوار دلیر. یکی مرد بود نام او اردشیر، سوار گرانمایه گردگیر. بپرسید از او راه فرزند خرد، سوی بابکش راه بنمود گرد. فتاده است گفتا میان سپاه، به نزدیکی آن درفش سیاه. برو زود کآنجا فتاده است اوی، مگر باز بینیش یک باره روی. پس آن شاهزاده برانگیخت بور، همی کشت مرد و همی کرد شور. همی تاختش تا بر او رسید، چو او را بدان خاک کشته بدید. برفتش دل و هوش و از پشت زین، فگند از برش خویشتن بر زمین. بدید آن رخانش چو نزدیک شد، جهان بین او نیز تاریک شد. همی گفتی ای ماه تابان من، چراغ دل و دیده و جان من. بدان رنج و سختی بپروردیم، کنون چون که رفتی به که اسپردیم. تو را تا سپه داد لهراسپ شاه، و گشتاسپ را داد گاه و کلاه. همی لشکر و کشور آراستی، همی رزم را بارزو خواستی. به کامت به گیتی برافراخت نام، شدی کشته و نارسیده به کام. شوم زی برادرت فرخنده شاه، فرود آی گویم از این خوبگاه. که از تو نه این بد سزاوار اوی، برو کینش از دشمنان باز جوی. زمانی بر این سان همی بود دیر، پس آن بارگی اندر آورد زیر. همی رفت با بانگ تا پیش شاه، که بنشسته بود از بر خوبگاه. شه خسروان گفتش ای جان باب، چرا کرده ای دیدگان را پرآب؟ کیان زاده گفت ای جهاندار شاه، برو کینه باب من باز خواه. که مانده از شاهم بر آن خاک خشک، سیه ریش او پروریده به مشک. چو از پور بشنید شاه این سخن، سیاهش بشد روز روشن ز بن. جهان بر جهاندار تاریک شد، تن پیلواریش باریک شد. بیارید گفتا سپاه مرا، نبرد قبا و کلاه مرا. که امروز من از پی کین اوی، برانم ز خون یلان چند جوی. یکی آتش اندازم اندر جهان، کز اینجا به کیوان رسد دود آن. چو گردان بدیدند آن رزمگاه، وزان گونه خشم و دلیری شاه. که خسرو بسیچیدش آراستن، همی رفت خواهد به کین خواستن. هم آواز گفتند ای شاه دین، نباید تو را تیز بودن چنین. نباشیم گفتند هم داستان، که شاهنشه و کدخدای جهان. بر رزم اندر آید به کین خواستن، چرا باید این لشکر آراستن؟ چو پوشد همی شاه خود جوشنا، کی ارجاسپ خواهد همی جستنا. گرانمایه دستور Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Анҷоми гуфтори адабӣ.